Марҳилаи навбатии иқдоми хона бурнамо 2 аз Спитаменбонк ҷамъбаст гардид ва ғолибон соҳиби тӯҳфа гардиданд. Иқдоми мазкур ба муносибати 15-солагии таъсисёбии Спитаменбонк бахшида шудааст. Дар иқдоми мазкур, яъне марҳилаи кунунӣ, 35 адад техникаи маишӣ, 4 адад автомобил гузошта шудааст. Мукофоти асосии иқдом хонаи дуҳуҷрага дар маркази шаҳри Душанбе мебошад. Мардуми сарбаланди мо ин чорабинӣ бахшида ба 15-солагии таъсисёбии Спитаменбонк, 32-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъбасти моҳҳои дуюм ва сеюми иқдоми хона бурд намо 2 гузаронида шуда истодааст. Иқдоми хона бурнамо 2 лоиҳае аз Спитаменбонк мебошад. Он 2 сол инҷониб барои дастгирии муҳоҷироне, ки тавассути ҳамин бонк маблағ мефиристанд, роҳандозӣ шудааст. Онҳо мехоҳанд ба ин васила шумораи муштариёнашро бештар кунанд. Бояд гуфт, ки дар иқдом нафароне, ки тариқи Спитаменбанк беш аз $500 ё 20 000 рубли русӣ интиқоли маблағро қабул мекунанд, иштирокчии бозӣ мегарданд. Иқдоми мазкур 1 июн оғоз шуда, ҳар моҳ дар шаҳру ноҳияҳо ҷамъбаст мегардад. Агар кадоме аз шумо дар бораи иқдоми хона бурд намо 2 надониста бошед, ҳар мизоҷони Спитаменбонк, ки тавассути бонки мо интиқоли маблағ мегиранд, равон бахшиш интиқоли маблағ қабул мекунанд, аз кадом давлате набошад, аз $500 зиёдтар иштирокчии иқдом мешаванд. Дар ин бозӣ зиёда аз 35 адад техникаи маишӣ, 4 адад автомобили Кия ва 1 адад хонаи дуҳуҷрага дар маркази шаҳри Душанбе пешбинӣ шудааст. То расидан ба ҷамъбасти иқдом ҳар моҳ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат 1 адад автомобил ва 35 адад техникаи маишӣ барои мизоҷон гузошта мешавад. Моҳи июн дар вилояти Хатлон ва моҳи сентябр дар шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. Дар он иштирокчиён соҳиби чангашак, яхдон, телевизор, машинаи ҷомашӯӣ ва автомобил гардиданд. Иштирокчии иқдом шудан хеле осон аст, яъне ҳар нафаре, ки ба миқдори 20 000 рубли русӣ маблағ қабул мекунад, иштирокчии иқдом мегардад. Аз тарафи бонк ба ӯ рамз ирсол мегардад. Охири ҳар моҳ бошад, рамзҳо ба бозӣ иштирок мекунанд ва ғолибонро муайян карда мешавад. Иқдоми хона бурнамо 2 дар ҳама шаҳру ноҳияи мамлакат, ки нуқтаҳои хизматрасонии бонк мавҷуд аст, гузаронида мешавад. Мо аз Спитаменбонк барои шумо занг мезанем. Шумо интиқоли пулӣ анҷом дода будед, не? 20 000 рубл ба воситаи банк гирифта будед, не? И кай буд, ки фиристод баротон, ба ёдтон аст? Ҳамон дар ноҳияи Бевашид нав кушода шудагиш ба якумин маротиба ҳамонҷа гирифта гидам. Яъне ман ҳамонҷа мегирифтам. Офарин, офарин. Ва гуфтанд, ки шумо иштирокчии бозӣ шудед, не? Баротон айди кодам равон кардан, фаҳмондан, не? Шумо соҳиби тӯҳфа ҳастед. Тӯҳфаи ин нафар чи аст, мардум, як бор шумо гӯед? Чанд кас шак аст тӯҳфаи шумо. Муборак бошад. Инаи кафкӯбиам барои шумо аст. Ҷамъбасти асосии иқдом 31 декабри соли 2023 аст. Гуфта мешавад, ки як нафар соҳиби хонаи дуҳуҷрага мегардад, ки он мукофоти асосии иқдом мебошад. Барои соҳиби хона гардидан ба ҳар як мизоҷе, ки бо Спитаменбонк ҳамкорӣ мекунад, рақами мушаххас дода мешавад ва ҳар қадаре ки интиқоли маблағ бештар гардад, имкони бурд зиёд мешавад. Дар охири ҷамъбасти марҳилаи кунунии иқдом, ки шоми дирӯз дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, аз тарафи Спитаменбонк барномаи фарҳангӣ ташкил карда шуд. Гузориши Насибҷон Абуев ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.